Маликуш, закрой вот эту дверь. Убери там жилетку и закрой дверь. Маш, прикрой вот эту дверь, чтобы шумно не было. Все. Так. Сейчас подключится, девочки. Маш, ты мне поможешь, хорошо? Пока что не мой. ассалому алейкум, гулдухтарони зебо. шаби ҳаматон ба хайр бошад. барои онҳое ки дар дигар минтақаҳои Россия зиндагӣ доранд, шомашон ба хайр, рӯзашон ба хайр. хеле ки медонем Россия беҳад калон аст ва духтарои мо аз ҳар як гӯшаву канори Россия тамошо мекунанд. онҳое ки нав ба эфири мо ворид шуданд, хушомадед мегӯям. духтаро, эфири навбатӣ, эфири розыгриш мешавад. ҳозир розыгриша мегузаронем ва баъдан ман камтарак инҷа харид кардагӣ будам аз Валберис. пижама, михел макарон, михел майдачайда барои хона заказ кардагӣ будам. барои шумо абзор мекунам ва баъдан ссилкаша агар лозим бошад дар описание мегузорам. духтаро, ҳозир аввал розыгриша мегузаронем, баъд савол ҷавоб мекунем. Так, Шарифа Ашурова, салом хоҳар, шумо Нағзми Настинка чанд сола? Ва алейкум салом. Настинка 15 сола мешавад, 3 декабр. блогҳои гуногун, салом апаҷон. Ва алейкум салом. Бела Цветочка, ассалому алейкум. модари хушбахттарин, ассалому алейкум. спонсори беҳтарин. Ва алейкум салом. хуш омадед духтаро. биёед духтаро, оиди розыгриш камтарак маълумот диҳам. чихеле ки ман гуфтагӣ будам, мо ҳар ҳафта кӯшиш мекунем, ҳар ҳафта, на ҳар вақт метавонем ҳамин корро кардан, лекин мо кӯшиш мекунем ки ҳар ҳафта яктагӣ розыгриш барои духтарое ки активна кор мекунанду барои степашона маҳкам кардан, яъне ба маош баромаданашон камтарак балошон намерасад, дастгирӣ мекунем. ба ҳамин хотир духтарои азиз, онҳое ки то ҳол ба ширкати бонуфузи Атоми номнавис нестанд, марҳамат, ба командаи ман номнавис шавед, бо ман ҳамкорӣ мекунед, то якум степатона маҳкам кардана дастгирӣ мекунам. акнун духтаро, биёед розыгриша сар кунем. дар розыгриши мо 10 намуд тӯҳфа гузошта шудагӣ, духтарои азиз. аз 10 намуд тӯҳфа 35 нафар рақамҳои харидорӣ кардагианд. касе бурд кунад, аз он 10 нафар бурд мекунад. аз 35 та намерок 10 нафар бурд мекунанд. так, ҳозир ман ёвам. ана духтарако, ана ҳамин гуна розыгриш. 35 нафар 350 рублӣ пардохт мекунанду соҳиби намерок мешаванд. акнун мо розыгриша приложенияи рандомкатӣ мегузаронем, чун ҳар вақта. так, аз нав инҷа тоғрӣ мекунам барои Ленчик, тихо, сынок. Чё ты хочешь? Пижаму. Мы же дали пижаму ему. Ты сказал? Ты сказала? Ага. духтаро, биёед сар мекунем акнун. бисмиллаҳи роҳмони роҳим. рақами 24. рақами 24. 24 Самира. зери рақами 24 Самира. якум рақами 24 Самира бурд кардан. табрик мекунем хоҳари азиз. дальше рафтем. рақами 16. дуюм нафар рақами 16 бурд кардан. ҳозир кани мебинем ки кистанд. Парвина духтаро, Парвина хоҳари мо бурд кардан. муборак шавад духтарое ки бурд кардед, табрик мекунем. Парвина. дальше меравем. рақами 4. зери рақами 4 Ойша. хоҳари мо Ойша хон бурд кардан. Ойша. ойша. кӯдако ҳама дар хона духтаро аҳамият натиҳед, беҳад шум нагуфти рӯсо ки серғавғо. 7. зери рақами 7 муҷибахон хоҳари мо бурд кардан. табрик хоҳарҷони азиз, муборак шавад. муҷиба бурд кардан. так,
акнун бо меравем. Рақами 1 ки бошад? Рақами 1 апаи Ҷамила. Апаи Ҷамила бурд кардан. Табрик апаҷони азиз. дальше меравем духтаро. Рақами 27 зери рақами 27 ки бошад ҳозир мебинем. рақами 27 бибиҷони Сафрохон, буваҷони Сафрохон бурд кардан. Табрик буваҷони азиз. Так, дальше рафтем духтаро. рақами 8 рақами 8 Мадина Абдулло. Мадина хоҳари мо бурд кардан. Мадина Абдуллоева ба фикрам. Так, се то дига монд. Так, рақами 20 рақами 20 Мариям ҷон хоҳари мо. рақами 20 Мариям ҷон хоҳари мо. Мариям ҷон. дальше рафтем. рақами 21. Так, духтаро пешакӣ мегӯям ки агар такрор шавад ду рақам аз нав мекунем. Акнун гуфтан намешавад, бояд такрор нашавад. приложение рандом бояд такрор нашавад, лекин такрор ки шуд аз нав мекунем. Фархунда, апаи Фархунда бурд кардан. Фархунда. Яктаи дигар рақам монд. рақами 10 мебинем зери. рақами 10 ба ки бурд мекунад? Ина. рақами 6 рақами 6 Фариза, спонсори беҳтарини мо бурд кардан. Фариза ҷон бурд кардан. Табрик мекунем. ана духтаро шуд тамом. ина бурд кардагиҳоя номнавис кардам. ана духтаро онҳое ки бурд кардан табрик мекунам, онҳое ки бурд накардан боз ҳафтаи оянда мешавад. акнун ҳозир смс-отонро мехонам, баъд дальше чизома нишон метиҳам харид кардагима. Так, моя работа. Салом алейкум. Ва алейкум салом хоҳари азиз. Исмоилҷон Нурзода. Салом беҳтарин. Ва алейкум салом. Ноз салом. Ва алейкум салом. Шералиева. Салом Рудоба. Ва алейкум салом апаҷон. Теперь машун давай. Духтарои азиз, имрӯз ман ба ҳамаи писарбачаҳом пижама харидорӣ кардам. Беҳад пижама нархи дастрас катиб. Фикр мекунам ки ҳамин аз влогҳои ман духтаро барои худатон ягон чиз, мисол влоги ман влогҳои хел бизнесвумен не ки ман миллион кати гап занам. Не, влогҳои ман влогҳои оддӣ, влогҳои модароне ки серфарзанд ҳастанд, бо тарбияи фарзанд машғуланд, бо ҳамин чӣ хел зиндагишонро мебаранд. Барои ана ҳамонҳо ман мотиватсия медиҳам барои зиндагӣ, барои дар зиндагӣ роҳ афтода нашудан. фикр мекунам ки аз уҳдааш 1% бошадан баромада истодам. ба ҳамин хотир ман ҳамаи чизое ки харидорӣ мекунам бо шумо поделиться мекунам. гӯем барои шумо ҳам нишон метиҳам. мисол ҳамин хурсандии заре бошадан фарзандон хурсанд мешаванд, хурсандии фарзандон кати бо шумо поделиться мекунам. хай ҳамин гуна. Мальчишки, ну пусть они поиграют. Машун, открой вот это, пожалуйста. Инҷа духтарам, да. Ҳозир машуничка мекушод. Ина дидед духтари мана, духтари тоҷик. ана ин хел пижамачаҳо духтаро 100% пахта, беҳад материалаш бароҳат аст духтаро. нархи дастраскатӣ барои бачаҳом харидорӣ кардам. баъд вот это по одному же было, да? Ана ин размери 158 духтаро 600 рубл. дуттагӣ гирифтаам барои ҳамаш комплект, ҳамаш дуттагӣ комплект духтаро. ссилкаша, артикулаша дар описание закреплено мекунам духтаро. Вот так кофточку еще, Машунь, покажи. Чуть-чуть подальше встань. Покажи. Ага, все. Теперь следующую. боз ҳозир яктагиша пӯшидан, ҳозир пӯшидагишона нишон метиҳам чӣ хел. ана ин духтаро дуттагӣ дар дохили ҳамин 700 рубл, 760, 730 дутто пижама 730 рубл ба ҳар якташ 300, ҳар 400 гӯема
400 меғалтад. фикр мекунам ки барои ин хел сифат, барои ин хел качество беҳад арзон аст. Ина бинед пахтаги 100% пахта. Табрик докторой Будкардаги. Какая красивая девочка, да? Они у меня все красивые. Девочки у меня все прям красавицы. Да, открывай вот так вот. Ничего, если подклеим, ничего. Так вот. Она доктору. Ин размере як садучил. Не надо срывать, Маш, так покажи. Просто кофточку. Ина доктору размере як садучил. Барои 9 сола. Размерош хамаш по возрасту навиштаги. И следующую покажи. Вторую тоже покажи. Молодец. Да, потом отрежешь, Маша, эти этикетки. И на духтаро. Брючка, шкати, пижама, барой хоно пошидан. Бегат мулой макинакс. Теперь, мужички, встаньте, я покажу вас. И на духтарако. Бад, анамин дар хами комплект, анами хел дуттаги духтаро. И на дидет. Хасанжон можно так. И на дидет духтаро. Беҳад маҳқул шуд, нархашам маҳқул шуд духтаро, качествашам аҷоиб буд. Иное имрӯз ҳар сешам стрижка кардам па гоҳ мактаб. Ина духтарако. Барои Лёнчик 158 заказ кардам, барои Ҳасан-Ҳусейн 140. Ина духтаро. Артикулаша ҳатман мемонам, духтарако. Баъд, духтаро, ой, иди, всё, мальчишки, вы свободны, теперь спать собираемся. Баъд, духтаро, аз анаин средства харидорӣ кардам барои ҷумашоӣ. Ҳам гел, ҳам кондитсионер, духтаро. 486 рублей, 5 литр, беҳад качестваш нағз. Ман ҳар дафъа ҳар хелаша харидорӣ мекунам барои проба. Ҳам аз доғи сару либоси кӯдакона, ина бинед. Таъриф кардан беҳад отзифҳои нағзмондагӣ. Баъдан духтаро, ман аз ин собуна ин ана мегуна собуни детски харидорӣ мекунам. 10-таги 20-таги 50 рубли, духтаро. Ушасти нянь пантенолкати беҳад ман ҳамин собуна дӯст медорам. Аз ҳамин харидорӣ мекунам. 50 рубли фикр мекунам ки нархи беҳад арзон. Баъдан духтаро, дар влоги охиронам савол буд оиди макарона аз Валберис чӣ хел харидорӣ мекунед ё ки артикулаша монед гуфтед. ҳозир артикули ҳамаи ҳамин чизҳои дар описание мемонанд. Барои чӣ ман аз Валберис мехарам? Барои он ки магниту пятёрка ҳова беҳад қимат, духтаро. Ина бинед. Як гала ҳамин хел гречневый харидам 50 рублей, духтарои азиз. Фикр мекунам ки беҳад нархи дастрас. Чё, открыла, да? Ничего страшного. Яна ҳамин 10 пачка гирифтам, духтаро. Ҳамин хел упакованный, удобненький, қулай аст барои ман. Мисол магнит мова наздику, леки магнит ба 80 рублей, 90 рублей, 100 рублей ин хел макарон фирмаи Макфа. Ана ҳамин хел, духтарои азиз. Ҳамин буд харидчаҳои ман, харидои имрӯзаи ман. Боз сумкаю ҳамин хел чизҳое заказ кардагӣ ва я дар влоги оянда нишон медиҳам, ҳоли наомадааст. Ана ҳамин хел. Рудобаҷон, салому алейкум. Хоҳари ширинсухани ман беҳтарин. Так, Шер Алиева навиштан ки Рудоба набирача калонак шуд. Худоро шукр, апаҷон, калонак шуд. Имрӯз набирачаи хабаргирӣ рафтем, обозӣ доштем. Қати зани додарам Соҷида меҳмон кард. Барои шумо ҳам влог кардам, духтаро. Пагоҳ насиб вақт ёбам, пагоҳ барои шумо ҳатман монтаж мекунам, мегузорам. Имрӯз рӯзи дароз дар хонаи Соҷида будем. Тилоева Рано. Апаҷон, хуш омадед ба эфири мо. Машунечка, теперь отрежь вот это вот этикетки аккуратно ножничками. И, Лиза, давайте вот эти макарошки вытащите из коробки аккуратненько и складывайте все, и в ящик, который где крупы, туда складывайте.
Так. Куртаи тоҷикӣ зебидааст. Машаҷон ба духтарои ман беҳад чиз зеб ҳастанд. Ты поняла, да, что сказали? Маша механдад, фаҳмид уже гапои шумоя. Ана Михаил духтаро. Так, духтарҷоно, касоне ки бурд кардан муборак. ҷоми Ҳомидов: чӯба набератон пеши худатон ба зиндагӣ намекунанд? ҳамин савол беҳад бисёр шуд. Духтаро мехоҳам ҳаминҷа ҷавоб диҳам. Дӯстони азиз, хоҳарони гиромӣ, апаҳои азиз, бонувони азиз, барои чӣ ман наберама қати писараму келинам хонашона алоҳида кардагӣ? Барои он ки хеле ки дида истодаед, ман серфарзанд ҳастам. Дидед, уже мо худамо як оилаи калон. Барои ҳамин ман намехоҳам ки дар хонаи мо мисол бачаҳо баланд гап мезананд, медаванд, бозӣ мекунанд. Ино ҳар сешам ба кружок мераванд, дер мебиён, барвақт мераванд, дер мебиён. Барои кӯдаки майда ин чихел гӯям неудобства мешавад барои ҳам кӯдак, ҳам барои модар. Ва ба ҳамин хотир ман фикр мекунам ки ва ё аллакай оилаи мустақил шудан бояд алоҳида зиндагӣ кунанд. Ба ҳамин хотир ман хонашона алоҳида кардам. Ин барои он не ки ман намехоҳам ки наберам қати ман бошад. Не, ман ҳар рӯз меравам, хабар мегирам. Ба ҳамин хотир хонашона алоҳида кардам. Духонагӣ хона харидем. Дар хонашон алоҳида зиндагӣ мекунанд. акнун медонед, бисёриҳо чӣ хел гӯям, стереотипи бисёр одамо ҳамин хел ки келин бояд хизмат кунад, хуштоман. Барои ман ин дар кор нест, духтаро. Хизмати келин, духтарои ман калонанд. Дидед, духтаро худашон аз уҳдаи уборка, хайр пухтупаза ба пуррагӣ неву, як қисм пухтупазам мекунанд, уборка мекунанд худашон. Уже аллакай калонанд ино 14 сола, 12 сола, Настенька 15 пур мекунад, 16 ба медарод. Уже калонанд духтарои ман. Писар бачаҳомам калонанд, 10 сола, 11 сола, Лёнчик. Уже ҳамаи корба ман ба кӯмак мекунанд. Ман ба хизмати келин дар кор нест. Ман мехоҳам ки ҳамин қати писарам ҳамино хушбахт бошанд. Бовар кунед, ман хушбахтии келинаму фарзандама дида ман аз ин нерӯ мегирам, духтаро. Бовар кунед. Ман аз он хуштоманоне нестам ки ҳамин келини ман 5 саҳар хеста, ҳавлиро баъд. Не, ин хел барои ман ин хел дар кор не. вақти соаташ мебиёд, саҳар мехестагиам мешавад, ина кӯдакдор шуд, шаба хобам намеравад. ин ҳамаш вақти соаташ кати. Ман ба ин хел дар кор не ки келини ман саҳар 5 хеста аз хоб барои ман кофе тайёр кунаду ман как монанди королева бар ин хеста. Не, ин хел не. Это Лёнина, да, этикетки сними, он в этот заберет. Это Хасан Хусейновна полку, да. Ана Михаил духтаро, фикри ана ҳамин рӯзаи ман, ҳамин солаи ман, ҳамин мумкин оянда фикри ман иваз мешавад, лекин ман фикр мекунам ки бояд келинам озод бошад. Ман келина фарзанд қабул кардам, озод зиндагӣ кунад. Ана ҳамин хел аст. Ман чӣ хеле ки мехостам, айни ҳол қати Соҷида, ману Соҷида отношениямо, муомиламо ҳамин хел, чун модару духтар, модару фарзанд. Ман ҳамин хел қабул кардам, Соҷидая мана ҳамин хел қабул кардагӣ. Мо аз якдигар секрет надорем, аз якдигар озодем байни якдигар. Ман ҳамин хел аз аввал гуфта будам ки Соҷида, ҳарду мо бояд озод бошем. Байни мо ягон секрет набошад. Ягон чи ту махфул нашуд, ё ки аз ягон чиз ту шарм кардӣ, ё ки тува неприятна шуд, сразу ман ба гап зан. Ман агар хатогӣ кардагӣ бошам, ислоҳ кунам. Мисол ҳуқуқҳои туя поймол кардагӣ бошам, туя хато гида, ман сразу гап мезанам. Тамом, ана михел ягон хел ҳоли худо ва шукр. Албатта ман ҳоли таҷрибаи 10-15 сола надорам, оиди хуштоману келиндорӣ, мисол таҷрибаи ин хел калон зиёд надораму, лекин уже 1 сол зиёд шуд, уже 2 сол рафта истодааст ва фикр мекунам ки агар мисол байни мо ягон нофаҳмогӣ мебуд, уже давно мешуд. Худо ва шукр. ҳамаш нағз
ман чӣ хеле ки гуфтам фарзандам ки нағз зиндагӣ мекунанд, ман ҳамин ҳар душа чӣ хел муомилаша дида, байни якдигар отношенияша дида, ман аз ин нерӯ мегирам духтаро. Ман аз он хуштуманое ки занат кати ин хел муомила накун, ё занат ба фалон чиза нахар. Ман наоборот худам маҷбур мекунам рустамаки падарка хар, ин хел кун, он хел кун гуфта худам ҳамин хубива худам маҷбур мекунам. ана ҳамин хел духтарои азиз. сабр навиштанд ки салом, рост хоҳарҷон, мустақил зиндагӣ кунанд, равиши зиндагиро ёд мегиранд. Албатта боз бори дигар мегӯям ки ман албатта ин хел таҷрибаи калони чорта келин гирифтагӣ нестаму ин хел нест, лекин аз ҳамин таҷрибаи ҳамин рӯзаи ман, ҳамин солаи ман ё ки як сол пештараи ман ана ҳамин хел духтар фикр мекунам ки фарзанди як кас бо бадӣ кардӣ, паго фарзанди ту ваям ана ҳамин чиз бармегардад. Хубӣ кардӣ, даҳчанд шуда бармегардад. Мисол келин вақте ки хонаи ту мебиёд, бояд вай уже стресси барои духтар. Амина мефаҳмеда? Ҳаматон келин шудагӣ ҳастед, медонед ки барои духтар беҳад стресси калон, оилаи нав ба омада, аз ҳамаи чиза аз нав сар карда, мисол вай оилаи худашон ба дигар хел, оилаи мо ва тамоман дигар чизо. Ба ҳамин хотир бо ман аз инҷа, аз ин тараф ман вая мисол прижимат кунам, гуфти русо ки ҳамин муомилаи безеб кунам, вай тамоман дилшикаста мешавад аз зиндагӣ. Ман ин хел намехоҳам. бисёриҳо ҳамин савол доданд: чӯ келинатонро хонашон алоҳида кардед? Шумо нахостед ки қати шумо? Не, ман мехоҳам албатта, лекин зиндагӣ ҳамин надо уметь отпускать детей мегӯянд. Русо мегӯянд ки надо уметь отпускать детей. Фарзандоя ҳаёти мустақил ба озод ба роҳ додан тавонистан лозим. Бояд мо тавонем ки фарзанда ба ҳаёти мустақил дуо дода ҳаёти мустақил ба гуселонем. Мо ҳамина бояд тавонем. Гарчанди фарзандамои мо дӯст медорем, лекин ҳамин ин кор, ин қонуни табиат, ин қонуни зиндагӣ ҳамин аст духтаро. Так. Салом алейкум апаҷон, созед. Ва алейкум салом. Ана ҳамин хел духтаро, соат время сколько машуни? Время 11 час, да, уже. Хайр духтаро, гап ана ҳамин Эмомова Айша. Хоҳарҷон, акнун намедонам, ман шӯи вай ба қаравул нестам. Намедонам шӯи вай дар куҷо, вай дар куҷо. Намедонам, донистанам намехоҳам, ман кордорам нестам, рости гап. Так. Хай духтаро, эфира моя ба охир расонема. Соат 11 шуда истодааст. Пагоҳ ба фарзандони ман мактаб бояд раванд. Ман сару либосашонро тайёр кунам. ҳамин каникулашон бовар кунед 10 рӯз, 10 рӯз не 8 рӯз. Сколько было у вас? 8 дней было каникулов или 7 дней? 8. 10? 10 Неделя, да? неделя еще вот. 8 рӯз хулоса каникул монанди 7 соат гузашт духтаро. Иброҳим мо нав даромадем. Хуш омадед нав пайваст шудагиҳо, духтаро ки нав пайваст шуданд. Эмомова Айша, як хандондам шуморо. ҳаққони хандондед. Так. Шаҳноза Раҳматуллоева, кош ҷавон мебудаму аз сар чунин хуштомад насибам мешуд. хай хоҳарҷон, чизе ки худованд додагӣ, насиб гардондагӣ, ҳамин ба шукрона кардан дар кор ҳамаш нағз мешавад. Файзигул Насруддинова, салом апаҷон, дер кадам. Не, ҳеҷ гап не хоҳарҷон. ҳоли бо эфира сахранид мекунам, тамошо мекунед. ана ҳамин хел гапҳо духтарои азиз. онҳое ки бо ман ҳамкорӣ кардани ҳастанд, марҳамат ба ширкати Атоми духтаро. бо ман ҳамкорӣ мекунед ва то якум степа маҳкам карданатона ман шуморо дастгирӣ мекунам, яъне то ба маоши аввалин баромаданатон дастгирӣ мекунам духтарои азиз. ба шарте ки шумо худатон агар
ҳаракати кор кардан дошта бошед, нияти кор кардан дошта бошед. Марҳамат духтаро. хай духтаракои азиз, эфирамона ба охир расонем. ба ҳаматон шаби хуш. Бори дигар ба ҳаматон ҷаҳони сипос, ки иштирок кардед, лайк мондед, дастгирӣ кардед, комментарияҳои хуб навистед. то эфирҳои оянда, худо нигаҳбони мо шумо бошад. Саломат бошед, сарбаланд бошед.